ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологи клиникаи Yoramед. имрӯз 13 июли соли 2024 сол аст ва тасмим гирифтем ки дар бораи 7 чизе суҳбат кунем ки исбот шудагӣ аст ки метавонад мардонагии шуморо пурқувват кунад агар ба шарте шумо ягон бемории вазнин мисли бемории қанд, фишорбаландӣ надошта бошед. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки наворо танҳо мардҳо бубинанд. хуб, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро ба сами шумо расонам. дӯстони азиз, оное ки моро медонанд, пайгирӣ мекунанд, медонанд ки соли гузашта мо дар мавзӯи тестамонкунӣ як вебинар кардаги будем ва шукр 99% шахсоне ки дар ин вебинар иштирок карданд ва ҳар чизе ки ман гуфтам иҷро карданд, тавонистанд ки алоқаи ҷинсии худро якчанд маротиба дароз кунанд. ва шумо низ дӯстони азиз ин гуна имкониятро доред. Акнун ман боз як вебинари дигар сабт кардам ва пагоҳ 14 июл соати 8 бегоҳ якум қисми он мебарояд, вале танҳо шахсоне метавонанд иштирок кунанд ки номнавис мекунанд ба рақамҳои телеграме ки ман дар рӯи экран мемонам. ба ҳамин рақам ба ёрдамчии ман Идрис менависед, номнавис мекунед ва метавонед дар қисми аввали он иштирок кунед. дар вебинар дӯстони азиз тамоми роҳҳои дарозкунии вақти алоқаи ҷинсиро ман фаҳмондагӣ ҳастам. Чӣ бо роҳҳои поведенческая терапия 20 намуд роҳҳои дарозкунии алоқаи ҷинсӣ зиёдтар вуҷуд доранд. Ҳамаи онҳоро ман барои шумо фаҳмондагӣ ҳастам ва инчунин тамоми доруҳоро низ фаҳмондагӣ ҳастам. новаста аз оне ки шумо дар кадом давлат ҳастед, агар ҳамон гуфтагиҳои манро ки дар вебинар мефаҳмонам иҷро кунед, ман кафолат медиҳам ва боварии комил дорам ки худо хоҳад алоқаи ҷинсии шумо якчанд маротиба дароз мешавад. мутаассифона имконият даст надода буд ки мо ин вебинарро зудтар кунем. соли гузашта кардагӣ будем ва қариб як сол мешавад ки бисёр менависанд ки кай вебинар мешавад, вале имконият набуд, чунки ман сафарҳои зиёд доштам ба Аврупо, Амрико ва чанд давлатҳои дигар рафтагӣ будам. имконияти сабти ҳамин барнома нашуд. инам як вақти калонро талаб мекунад, меҳнати зиёдро талаб мекунад ва ҳар маълумоте ки мо мегирем дӯстони азиз, ин маълумотҳое ҳастанд ки навтарин маълумот ҳастанд ва дар тамоми ҷаҳон, Амрико равед, Аврупо равед, ҳамин гуна усулҳои табобатии тестамонкунӣ вуҷуд дорад. дӯстони азиз, барои ҳамин тесттар номнавис кунед дар вебинар, иштирок кунед ва ҳамаи шуморо ман дар вебинар интизор ҳастам. хуб, дӯстони азиз, акнун биёед 7 чизеро барои шумо мефаҳмонам ки агар ҳамаи онҳоро шумо иҷро кунед, метавонед мардонагии худро хубтар кунед ва шумо худатон розӣ шавед. хуб, якумин чизе ки ман барои шумо мехоҳам фаҳмонам, ин машқи Кегел аст. ман чандин маротиба онро фаҳмондагӣ ҳастам, вале бисёриҳо аҳамият додам ки онро на он қадар ҷиддӣ қабул мекунанд, вале ин машқи беҳтарин барои беҳтар кардани мардонагӣ аст ва далелҳо, исботҳо дар ин мавзӯъ бениҳоят зиёд ҳастанд, таҳқиқотҳо низ зиёд ҳастанд. дӯстони азиз, машқи Кегел мардонагии шуморо пурқувват мекунад. шумо метавонед 2-3 маротиба алоқаи ҷинсӣ кунед. инчунин алоқаи ҷинсии шуморо дарозмуддат мекунад. сеюм, метавонад ҳамон оргазм, ҳамон ҳаловате ки шумо мебаред, онро низ дарозмуддат кунад ва инчунин фишори ҳамон паридани гӯем ҳамон обиманиро низ зиёдтар мекунад ва хубтар мекунад ва эҳсосоти шумо беҳтар мешавад ва боз ногуфта намонад ки метавонад дар чакидани пешоб ба шумо кӯмак расонад. вале дӯстони азиз, як нуқтаи муҳимро мехоҳам ба сами шумо расонам ки на ҳама машқи Кегелро метавонанд дуруст анҷом диҳанд ва ман чандин маротиба фаҳмондагӣ ҳастам, бисёриҳо намефаҳманд. ягон ҷои мушкилӣ надорад дӯстони азиз, фаҳмидани он набояд барои шумо мушкил бошад ва ман ҳоло қадам ба қадам мефаҳмонам ки шумо онро чӣ гуна метавонед иҷро кунед. якум, шумо бояд донед ки дӯстони азиз, вақте ки шумо дар кӯдакӣ пешоб мекунед, яъне ман боварӣ дорам тамоми мардҳо дар кӯдакӣ ин корро кардагӣ ҳастанд. масалан, шумо пешоб карда истодаед росто, ягон нафар шуморо ғам медиҳад ва шумо аз байни пешобро медориду мегурезед. хуб, дар ҳамон ҳолат ҳамон мушакҳои қаъри кос ба шумо кӯмак мекунад. дар қаъри коси мо якчанд мушакҳое ҳаст ки агар ҳамоно пурқувват бошанд, мардонагии шумо хуб мешавад. вале барои пурқувват кардани ҳамин мушакҳо шумо бояд аввал ҳамин мушакҳоро ёбед. чӣ хел меёбед? як маротиба, дӯстони азиз, бисёр не, як маротиба ба ҳоҷатхона меравед ва росто пешоб мекунед ва аз мобайни пешоб бе даст ҳамон пешоби худро манъ мекунед. пешоби худро манъ мекунед ва ҳамин мушакҳо айнан кӯмак мекунанд ки ҳамон пешоби шумо манъ шавад. вақте шумо ҳамон пешобро манъ кардед, ҳамон мушакҳо ба кор меоянд ва дигар аз ин пас дар хона, дар ҷои нишаста шумо метавонед бе пешоб нао карда, ҳамон гӯё ки шумо пешоби худро ҳамон гунае ки дошта будед дар ҳангоми пешоб кардан, гӯё пешоби худро медоред, яъне поёнро меқапед, сахт мекунед, 5 сония, аз 3 сония то 5 сония,
оҳиста яъне ки сахт мекунед, гӯем зуд не, оҳиста сахт мекунед 5 секунд ё ки 3 секунд ва сабр мекунед, бо 5 секунд ва 3 секунди дигар истироҳат мекунед, дам мегиред. ва ҳамин хел шумо дӯстони азиз бояд ки чанд маротиба, 10 маротиба, 15 маротиба дар муддати 5 дақиқа ин корро метавонед анҷом диҳед ва боз ҳамин корро такроран бегоҳ бояд анҷом диҳед. дӯстони азиз, ягон ҷои мушкилӣ надорад. ман ҳоло ҳамин машқро карда истодам, вале шумо намефаҳмед ки ман машқ карда истодам. барои ҳамин агар шумо ягон ронанда бошед, дар офис кор мекунед, ҳар ҷое ки кор мекунед, барои ҳамаи шумо 5 дақиқа ёфтан боварӣ комил дорам ки осон аст. вале як чизи муҳим аст дӯстони азиз, бисёр шахсон медонанд ин чизро, вале фаромӯш мекунанд иҷро кардани ин машқро. барои фаромӯш нашудан дӯстони азиз, телефонҳои мобилии худро мегиред, сабти напоминание мегузоред, дар он ҷо менависед ки машқи кегел, то ин ки ҳар рӯз шуморо соати намедонам 8 саҳар ва бегоҳ 8 бегоҳ ба ёди шумо биёрад ва шумо ҳамин машқро иҷро кунед. ногуфта намонад ки ин машқро агар шумо муддати тӯлонӣ 3 моҳ 6 моҳ иҷро кунед, ҳар эффекте ки ман дар боло номбар кардам дар шумо дӯстони азиз дида мешавад ва шумо ман боварии комил дорам ки розӣ мешавед. бениҳоят эффекти хуб дорад дӯстони азиз. агар ки нафаҳмида бошед, бори дигар дӯстони азиз дар телеграм гузоштагӣ ҳастам, кӯтоҳ карда чӣ гуна бояд шумо ин машқро иҷро кунед, ҳатман ба телеграм канали ман дароед ва фаҳмед ки ин машқро шумо бояд чӣ гуна иҷро кунед. ин машқ аллакай қариб 80 сол зиёд шуд, мардум медонанд, мардуми аврупо, амрико ино медонанд, иҷро мекунанд, вале мо бошем то ҳанӯз намедонем. ва барои ҳамин ман барои шумо фаҳмондам. агар нафаҳмидед, метавонед ба телеграми ман дароед ё ин ки дар комментария нависед ки ман нафаҳмидам ва ман боз кӯшиш мекунам ки барои шумо фаҳмонам инро. дуюм коре ки шумо бояд анҷом диҳед барои хуб кардани мардонагии худ, ҳатман бояд хоби солим дошта бошед. хоби солим ин муҳимтарин чиз аст ки дар ин ҳангом тестостерон, яъне гормони муҳимтарини мард барқарор мешавад. агар шумо муддати тӯлонӣ 3 соат 4 соат хоб кунед, тестостерони шумо дар замин мезанад ва мардонагии шумо бениҳоят заиф мешавад. ҳам хоҳиши шумо нисбати алоқаи ҷинсӣ умуман гум мешавад ва ҳатто дар ҳаёти шумо як тағйиротҳое мешавад ки яъне шумо настроение ба қавле мегардед, асабвайрон мегардед ва ягон кори шумо метавонад ки омад накунад, ба хотире ки шумо дуруст фаъолият намекунед, дуруст кор намекунед. мардро дӯстони азиз тестостерон мард мекунад. барои ҳамин хоби дуруст ин муҳимтарин чиз аст ки тестостерони шуморо барқарор мекунад. хуб, хоби дуруст гуфта дӯстони азиз, ман барои мардон дар назар дорам ки 7-8 соат вақтро, вале бояд шумо барвақт хоб кунеду барвақт хезед ва бояд дар байни шаб зиёд бедор нашавед дӯстони азиз. барои ин бояд шумо пеш аз хоб зиёд об нанӯшед, чунки шумо бедор мешавед барои пешоб кардан. дуюм, бояд дар ҷои торикӣ хоб кунед, чунки торикӣ вақте шаб мешавад, чашми мо торикиро мебинад, дар системаи бадани мо як гормоне ҳосил мешавад, мелатонин ном дорад ва ин гормон шуморо ба шумо сабаб мешавад ки шумо хоб меравед ва хоби хуб меравед. вақте шумо рӯшноии зиёдро мебинед, масалан як нуқтаи муҳими дигар, ин телефон бозӣ кардан пеш аз хоб, ин хатои калонтарин аст. 1 соат 2 соат пеш аз хоб кардан бояд телефон бозӣ накунед, чунки вақте шумо телефон бозӣ мекунед, ранги кабуд ва рӯшноие ки дар телефони мобилӣ ҳаст чашми шуморо ба қавле раздражат мекунад ва ҳамон мелатонине ки ман гуфтам, ҳамон гормон камтар ҳосил мешавад ва шумо дертар хоб мекунед ва хоби бесифат мекунед, яъне дар давоми шаб чанд маротиба бедор мешавед. ва инчунин ғайр аз торикӣ ҳатман бояд дар як ҷое хоб кунед ки хомӯшӣ бошад, яъне ягон овози бегона набошад ва шумо хуб истироҳат кунед. ин нуқтаҳое ҳастанд ки бениҳоят муҳим ҳастанд. агар онҳоро иҷро кунед, хоби шумо босифат мешавад ва ин ҳам метавонад ки мардонагии шуморо бениҳоят хуб кунад ва ҳатто стресси шуморо гум мекунад. агар шумо ҳамин корро муддати 21 рӯз гӯем падрият ба қавле иҷро кунед, ин барои шумо ҳамчун як одат, як қисми хислати шумо мешавад дӯстони азиз ва шумо барои шумо осон мешавад дигар ҳамин корро иҷро кардан. ва дигар нуқтаи муҳим, бениҳоят зиёд савол додагӣ ҳастанд дар ҳамин мавзӯъ, бояд 2-3 соат пеш аз хоб кардан шумо хӯрок хӯред, яъне барвақттар хӯред хубтар аст, яъне 2-3 соат бояд шумо хӯрок нахӯред. ин ҳам бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. вақте меъдаи шумо пур мешавад, шумо хоби хуб намеравед ва инчунин ба системаи ҳозимаи шумо бениҳоят зарари калон дорад. ин сеюм, вазни худро контрол кунед, яъне вазни худро ҳамин хеле кунед ки зиёди бад нашавад дӯстони азиз. шумо ба фарбеҳӣ яъне ҳаракат накунед, ин бениҳоят муҳим аст.
бемороне дорем дӯстони азиз ки мо бедору онҳоро табобат мекунем вақте онҳо бо шикояти заифшавӣ мардонагӣ назди мо меоянд ва мо мебинем индекси массаи бадани онҳо бениҳоят баланд ҳаст, мо ба онҳо тавсия медиҳем ки фалон фалон хӯрокҳоро хӯред, фалон машқҳоро анҷом диҳед муддати 6 моҳ ва пас аз 6 моҳ онҳо вақте бармегарданд мо мебинем ки мардонагии онҳо чандин маротиба хуб шудагиаст. Сабаб дар ин аст ки вақте вазни шумо баланд мешавад дӯстони азиз, тестостерон чӣ хеле гуфтам гармони муҳимтарин мард дар замин мезанад, паст мешавад ва шумо ба эректилная дисфунксия яъне заифшавии мардонагӣ ва снижение либидо яъне хоҳиши алоқаи ҷинсии шумо паст мешавад ва инчунин шахсоне ки алоқаи ҷинсияшон якчанд дақиқа давом мекунад вақте монда мешавад организми мо боақл аст ва мебинад ки шумо монда шудагӣ ҳастед, мардонагиро якбора заиф карда меравад. Барои ҳамин бадани худро вазни бадани худро дӯстони азиз контрол кунед, нагузоред ки шумо фарбеҳ шавед. чорум коре ки мардонагии шуморо бениҳоят хуб мекунад ин машқи доимӣ аст. агар ду мард назди ман биёяд, яке машқ кунаду дигаре машқ накунад, ягон мушкили ҳарди онҳо надоранд, шахсе ки машқ мекунад камтар ба заифшавии мардонагӣ гирифтор мешавад назар ба шахсе ки умуман машқ намекунад. ба хотире ки вақте шумо машқ мекунед мушакҳои бадани шумо кор мекунанд, тестостерон моя худаш тестостерони зиёдро яъне хориҷ мекунад ва инчунин вақте шумо машқ мекунед эндорфин ҳосил мешавад ва шумо ҳаловат мебаред аз ин чиз пас аз иҷро кардани машқ ва ин ҳам сабаб мешавад ки стресси шумо кам шаваду мардонагии шумо бениҳоят хуб шавад. барои ҳамин машқ кардан барои шумо ҳатмӣ аст, инро низ иҷро кунед. чӣ намуд машқ дӯстони азиз? ҳар машқе ки шумо хоҳиш доред ва шумо имконияти иҷро кардани онро доред. мо бисёртар машқи кардиоро маслиҳат медиҳем ва инчунин бардоштани вазнро. бардоштани вазн бениҳоят машқи хуб аст барои зур кардани хуб кардани мардонагӣ ва барқарор ва баланд кардани тестостерон. машқро барои шумо доимо ман тавсия медиҳам дӯстони азиз. панҷум ҳатман ва ҳатман бояд шумо сари вақт ва хӯрокҳои солимро истеъмол кунед. кириешки, чипсы, дигар хӯрокҳое ки барои шумо метавонад зарар дошта бошанд, ба шумо тавсия медиҳам ки онҳоро истеъмол накунед. ва хӯрокҳое ки барои шумо маслиҳат медиҳам дӯстони азиз, аз ҳама муҳим ин меваҳои тару тоза ҳастанд, албатта вобаста аз шароити худ. таркиби инҳо дӯстони азиз бисёртар аз антиоксидантҳо бой ҳастанд ва антиоксидантҳо на танҳо ба системаи мардонагии мо, умуман ба тамоми бадани мо бениҳоят лозим ҳастанд ва инчунин хӯрокҳоеро истеъмол кунед ки омега 3 зиёд доранд. ин ҳам метавонад ки ба мардонагӣ каме ҳам бошад, яъне кӯмаки худро расонад. ман хӯрокҳое ки таркибашон аз антиоксидантҳо бой ҳастанд дар рӯи экран мегузорам. меваву сабзавотҳо ва инчунин меваву сабзавот ва дигар маҳсулотҳое ки таркибашон аз омега 3 зиёдтар бой ҳастанд, инҳоро низ дӯстони азиз шумо дар рӯи экран мебинед, скриншот кунед, ҳатман онҳоро бо қадри шароит ва имконият зиёдтар истеъмол кунед. вале дӯстони азиз бисёр мепурсанд ки ҳаст ягон хӯроке ки мо доимо ҳамонро истеъмол кунему мардонагиамон бақувват шавад. не дӯстони азиз, ин хел хӯрок вуҷуд надорад. бояд хӯрок ҳар гуна бошад. ҳар хел хӯрок хӯрдан ҳамон витамину дигар хӯрокҳое ки дигар минералҳое ки ба организми мо намерасад онҳоро барқарор мекунанд ва на танҳо ба мардонагӣ фоида дорад, умуман бадани шумо солим мешавад. вақте бадани шумо солим аст, албатта ки мардонагии шумо ҳам хуб мешавад. шашум ва аз ҳама муҳим дӯстони азиз ин контрол кардани стресс. стресс вақте шумо доимо таҳти стресс қарор доред, таҳти фишори равониву рӯҳӣ қарор доред, чӣ дар хона бошад, чӣ дар корхона бошад дӯстони азиз, доимо дар хуни шумо яъне ҳамон гармонҳои стрессӣ мисли кортизол, адреналин баланд мешавад ва ин гармонҳо вақте баланд мешаванд дӯстони азиз, инҳо сабаб мешаванд ки тестостерон паст шавад ва шумо вақте доимо дар ҳамин ҳолат қарор дошта бошед, на мардонагии шумо хуб мешавад, на хоҳиши шумо нисбати ҳамин кор пайдо мешавад ва умуман завқу рағбати шумо ба ин кор яъне пайдо намешавад ва умуман гум мешавад дӯстони азиз. барои ҳамин шумо бояд стресси худро контрол кунед. якум ҷое ки коре ки шумо мекунед доимо агар стресс бошад, албатта ман медонам мушкил аст, шумо бояд оҳиста оҳиста ҳаракат кунед ки як коре гузаред ки барои шумо писанд ояд ва шумо яъне ҳамон корро мақбул бинед барои худ. ва дуюм бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз ки сари вақт шумо бояд истироҳат кунед, яъне доимо кор карданам инам ба ҳамон хронический стресс оварда мерасонад ва инам сабаби пастшавии тестостерон мешавад. ва ҳатман бояд ки зиёдтар бо ёру дӯстони худ вақт гузаронед ва дар ҳавои тоза ва кушод яъне сайру гашт кунед ва боз бениҳоят муҳим варзишҳое ки ман гуфтам онҳоро иҷро кунед ва бояд шумо хоб бидошта бошед.
завқ ба ягон варзиш мисли футбол, волейбол ино бояд агар дар шумо бошад, ҳатман шумо бояд ҳамун хобби худро иҷро кунед. Агар шумо ҳамун хобби худро яъне карда натавонед, дӯстони азиз, ҳар коре ки шумо мекунед баъдан шумо аз он кор ҳаловат намебаред. Барои ҳамин ман тавсия медиҳам ки шумо бояд хобби дошта бошед. Ва инчунин барои шумо тавсия медиҳам ки китобҳое ки барои ҳамин мушкилиҳо ҳаст, барои баромадан аз стресс ва ҳолати худро хуб кардан, ин китобҳоро дӯстони азиз мутолиа кунед. Ман якчанд китобҳоро, намунаи онҳоро дӯстони азиз дар телеграм канали худ мегузорам. Телеграми ман дар зери ҳамин навор ҳаст. Метавонед дароед, скачат кунед ва онҳоро хонед ва як чизе барои худ гиред. Дӯстони азиз, ин бениҳоят муҳим аст, контрол кардани стресси худ. ҳафтум, инам бениҳоят муҳим аст, дӯстони азиз, шумо бояд доимо ба қавли регулярна алоқаи ҷинсӣ бо ҳамсари худ дошта бошед. муддати тӯлонӣ барои шахсоне ки ҳамсар доранд, оиладор ҳастанд, муддати тӯлонӣ беҳамсар гаштан сабаб мешавад ки дӯстони азиз гардиши хун дар узвҳои коси хурд бениҳоят кам мешавад ва шумо баъз аз тоини простатит гирифтор мешавад ва инам сабаб мешавад ки мардонагии шумо бениҳоят заиф шавад. Барои ҳамин тавсия медиҳам ки ҳар нафаре ки дар ҳар куҷое ки бошад, дӯстони азиз, оҳиста оҳиста ҳаракат кунед, ҳамин тарафе ҳаракат кунед ки оянда шумо бояд бо ҳамсари худ бошед. Инам бениҳоят муҳим аст. Хуб дӯстони азиз, ино 7 корҳое буданд ки агар шумо онҳоро иҷро кунед, дар сурати надоштани ягон мушкилии ҷиддӣ мисли бемории қанд, фишорбаландӣ, атеросклероз ва дигар бемориҳои вазнин, ба шумо агар ҳамин корҳое ки ман гуфтам агар иҷро кунед, кӯмаки хуб мекунад ва мардонагии шумо бениҳоят хуб мешавад ва шумо худатон розӣ мешавед. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, барои зудинзолӣ ман вебинар кардагӣ ҳастам ва оное ки ҳамин мушкилиро доред, метавонед ба вебинар дароед, дар он ҷо иштирок кунед ва ҳамин мушкилии худро, дӯстони азиз, бартараф кунед. Ва лозим ниёз ба он нест ки шумо пулҳои калон сарф карда дар ҳар клиника рафта ҳар беморие ки беморӣ нест, онро табобат кунед. Ин беморӣ нест, дар бисёр ҳолат ин модарзодӣ аст. Мо онро беморӣ ҳам ҳисоб намекунем, дӯстони азиз, ва барои ин пулҳои калон сарф кардан шарт нест. Дар вебинар иштирок кунед, маълумоти дуруст пурра гиред, он корҳое ки ман мегӯям иҷро кунед ва алоқаи ҷинсии худро дароз кунед. Ман рақамҳои идрисро бори дигар дар рӯи экран мегузорам. дар омада номнавис кунед. Вақт кӯтоҳ аст. Мо дигар вебинар шояд ки пас аз чанд моҳ мекунем дар ҳамин мавзӯъ, агар худованд насиб дида бошад. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.